дар доираи рақобатҳои даври 15-уми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Якум бошгоҳи Равшани Зафаробод бо ҳисоби 2-1 тими Ваҳдати Ваҳдатро мағлуб намуд. Дидори дастаҳо дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ваҳдат доир гардид. дар дақиқаи 25-уми пайти аввал футболбози дастаи Ваҳдат Фирӯз Раҳматов ба задани гол дастёфта ҳисобро кушод ва дастаашро ба пеш баровард. қисми аввали нерӯсанҷӣ бо ҳамин ҳисоб поён ёфт. дар қисми дуюми бозӣ меҳмонон ба задани 2 гол дастёфта пирӯзияшонро таъмин сохтанд. сараввал дар дақиқаи 57 Бахтиёр Зарипов ҳисобро баробар намуд. голи пирӯзиоварро дар дақиқаи 79 ҳамлавари асосии Равшан Парвизҷон Деҳқонов аз ҷаримаи 11 метра вориди дарвозаи тими Ваҳдат намуд. пас аз ин пирӯзӣ бошгоҳи Равшани Зафаробод бо касби 25 имтиёз ба зинаи чоруми ҷадвали умумии чемпионат баромад. тими Ваҳдати Ваҳдат бошад аз зинаи чорум 2 зина поён фаромад ва мавқеи шашумро ба худ ихтиёр намуд. чиқре ки тамошо карда бошин, якум тайм кати дуюм тайм ду намуд шуд. якум тайм бачаҳо камтарак талаботи ман иҷро карданд, ба ҳисоби 1-0 ба фоидаи мо биромадем, лекин дуюм тайм биромадем, бачаҳо ҳеҷ шинохта намешуд. Тамоман гапҳои ман иҷро накарданд, оқибати кор 2-1 бой додем. Чунон ки ман вай дафт гуфтагӣ будам ки мо бозингари эҳтиётӣ беҳад кам дорем, барои вай наилоҷ дигар ай даст мо ҳеч намебия. ҳозир чанд қа бозингар дорем, ҳавои қатӣ ҳаракат кардем ки бозӣ кардем. даври навбатии чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи Якум барои дастаи Ҳулбуки ноябу се бо барор паси сар шуд. дастаи Ҳулбук дар ин давр бо яке аз дастаҳои навқадар устувори Лигаи Якум, дастаи Шомансури шаҳри Душанбе андари майдони рақобат шуданд. бозии дастаҳо аз аввали дидор басо ҷолибу хотирмон оғоз гардид ва дар дақиқаҳои 20-уми бозӣ бо кӯшиши ҳамлавари беҳтарини чемпионати имсола Авазхон Қамчинов ҳисоби бозӣ 1-0 бар нафи дастаи соҳибони майдон гардид. дар идомаи қисмати аввали бозӣ ҳар ду даста чандин ҳолатҳои хуби голзаниро созмон доданд, вале натиҷаи бозӣ танҳо дар дақиқаҳои охири қисми аввали майдондорӣ баробар шуд. дар яке аз ҳуҷумҳои созмондодаи дастаи меҳмонон дарвозабони соҳибони майдон ба хатогӣ роҳ дод ва ҳамлавари дастаи Шомансур тавонист ки аз ин хатогӣ истифода карда ҳисоби бозиро баробар 1-1 намояд. қисмати аввали дидори имрӯза бо ҳамин ҳисоб ба итмом расид ва дар пайти дуюми бозӣ ҳамлавари бо маҳорати дастаи Ҳулбук Авазхон Қамчинов ба задани голи дуюми худ шарафёб гардида дастаи худро бо ҳисоби 2-1 ба пеш баровард. зимнан дар нафасҳои охири дидори имрӯза ҳимоятгарони дастаи меҳмонон дар ҷаримагоҳи худ ба хатогӣ роҳ доданд ки дар ин ҳолат довари марказӣ ба зарбаи пеналтӣ ишора намуд. имконияти мазкурро низ Авазхон Қамчинов ба хубӣ истифода намуда голи сеюми худро ба ҳадаф расонид ва ҳамин тариқ бо 21 голи задаи худ дар ин мавсим мавқеи худро дар рӯйхати нишонзанҳои беҳтарин устувор гардонид. бозии мазкур бошад бо натиҷаи 3-1 ба анҷом расид ва баъди ин ғолибият дастаи Ҳулбук мавқеи худро дар ҷадвали мусобиқа низ беҳтар намуда 2 зина боло баромад. бозӣ хеле барои мо вазбин гузашт. дар бозӣ ҳамагӣ 12 нафар омаданд. заминаҳо кам буданд, ҳамагӣ як замина. баъд 2 голе ки якуму сеюма заданд, бозингаро худашон оварданд. ҳамин хел бозӣ баробар буд.